алейкум дӯстони азизи ма, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Хуш омадин ҳама каса ба канали ма. Дӯстони азиз, тарзи тайёр намудани як намуд рецепти наполеоне ки бениҳоят машҳура барои шумо пешкаш мекунам. Ба мо лозимаи 3 стакан орд, 580 грамм маргарин, 3 та маргарини 200 грамма гирин, а якташ камтарша гирин, худаш 580 грамм мешавад. духтаро иҷада 1 қошуқча намак, 1 қошуқи калон уксус, 2 дона тухм ва 1 пиёла оби хунук дар холодильник пешакӣ монед. Маргаринам пешакӣ монед дар холодильник хунук шава. Агар Тоҷикистонда бошем бо маргарини она тайёр кунен, ҳатман ҳамин тестаи наполеон беҳад хушрӯ мешавад. Дар дигар давлатҳо бошем маскаи ҳамин маргарини 82% бошад духтаро. Ай ҳама фоизи баланд қати тайёр карда мешавад. Анами хел тиёрка карда бо орд умоч тайёр мекунем. духтаро бинен беҳад корш нозука. наполеона ҳам хел меган тарзи кардан дора, тарзи пухтан дора. ҳама ира бояд мо донем, баъд омода созем ҳамин торти наполеона. духтаро тамошо кунен. умоч ки кардем, намака ҳамроҳ мекунем. дар даруни об уксус, 1 қошуқ уксус, 1 пиёла оби, 1 хай хунукай, 2 дона тухми хунукай якҷоя мекунем, мекобем. ҳамроҳ карда хамирмона мешӯрем. хамири наполеон конверт мекунем. ҳамаша тамошо кунем, бо мо бошен. лайка бимонен, дастгириро фаромӯш накунен. комментариҳотона интизором. ҳатман лайка бимонен ки боз амхе рецептҳои наз барои шумо пешкаш кунам. ҳама вақт дастгирӣ бошад духтар. дастгирӣ набошад рецептҳои наз намепартом. иқама навор карда меҳнат карда барои шумо кӯшиш мекунам ки ягон рецепти нағз партом. дар ҳаққи ма дуо кунен. шуд духтаро анам хел мешӯрем. шуд бинен шуруъ карда мешӯрем, баъд конверт мекунем. мемонем дар морозилник ним соат меиста хамирмон. ноз як конверт мекунам, морозилник да мемонам ним соат меиста дар даруни пакет бо гирифта анами хел тунук карда дар холодильник дар поёнаш, дар морозилник дар поён ҳам хунукида мемонем. я 5-6 соат меиста, баъд мо тайёр мекунем. аввал ҳозир ма конверт мекунам амиҷа бо и баъди ним соат истодани хамир дар морозилник буд. хамир ях карда аллакай маргариниш ки нағзай тез бо об мешава. дар хона ҳароратиш гармай ко ина бо тунук карда мегирем, конверт мекунем. баъд тақсим карда дар поён дар морозилник нема дар холодильник худаш мондам. 5-6 соат мемонам, дам мегира, баъд гирифта тунук карда дар духовка градуси 200 дар байни духовка пазен. вентилятор ягонча гирон накунен духтаро. бисёриҳо ҳамин савола метиян. ҳамин навори пешинадам додам барои вентилятор накунен духтар. дар кор нест. вентилятор барои дига чизоа. ҳамин гугл да нависен меброя. конвексия ном дора ҳамин вентилятор. ҳама чизош меброя барои чи дар кора. барои хали тестаи торто умуман дар кор нестаем. ман мирғ да гирон мекунам, сухарик да гирон мекунам, зефир да гирон мекунам, меренгви зефир карданда. барои ҳамин ҳар чиз да гирон намекунем. бисквит да умуман гирон намекунам. хамиранам хел орд карда, орд пошида тунук мекунем. торти чоркунҷаша мекунам. наполеони чоркунҷа. и духтаро ҳамин хел рецепти ба баракатай ҳамин рецепт торти калони хушрӯ мешава. ида тайёр кунен ай ҳамин рецепт. ма ята ҳама намуди пирожни ва тортура парфитистам барои ид шумо тайёр кунен духтаро. дар рамазон ҳам кунен, ба мазаҳак мехӯрен. агар нимша кунен ҳамин маҳсулота бо камтар мешава. агар ҳамаша кунен як торти калони чоркунҷаи хушрӯ мешава барои дастархони идона. кадоме хоҳишманди наполеон буд. наполеона хоҳиш мекарден. ина духтаро бисёр рецепту дар канали ма ҳастад. пичкое ки нав мебиёед намедонед, шумо тамошо кунед видеоҳоро. ами ҳамаша бинед. ҳар як видеода ҳатто 2 рецепти 3 рецепти парфитагиам. шириниҳо ҳам ҳастай, хӯрокҳо ҳам ҳастай, салатҳо ҳастай, чанд намуд самбусаҳо ҳастай, питса ҳастай. духтаро чизе мехоҳед павлова пирсиден, пирожни павлова ҳам ҳастай. ҳамаи ҳамин заҳматҳо барои шумоай духтаро. бо мехоҳам
тамоми занҳо дар кори нағза пешкаш кунам ки бекорам нашинен. дар хона нишаста дар ҳавои хунук метавонед шумо берун абромада кор кунед. духтаро тамоми витаминҳое ки дар ин ширкат дида мешавад номери 1 дар ҷаҳона. расходи зиёдӣ надорад, балҳотон намесӯза, аз вани намеғалтен. дар 6 моҳ як бор харид мекунед, аз кабинетон духтаро кора сар мекунед. тамоми косметикаҳое ки дора дар ин ширкат номери 1 дар ҷаҳона. номеро ки дар рӯи экран аст, апай шаъло и беҳтарин дӯсти мае ки ма ҳамроҳи ҳамиё регистратсия кардагим дар ҳамин ширкат кора пеш бурдистам. мехоҳам ки шуморам даъват кунам ҳами корда биёин кор кунен. духтаро шумоам соҳиби ҳамаи чӣ мешавен. ҳам харидорӣ барои хонаи худтон мекунед, як зубной паста, як крема, як таналния, як чӣ барои худтон харидорӣ мекунен. ҳам тавсияам додем, бо дили пур тавсия медиҳем ки маҳсулотуш беҳтарин ай. одаме ки мехара пушаймон намешава. номерои рӯи экранда муроҷиат кунен, аввал буомӯзен. ҳамаи кора бо маълумоти бештара барои шумо мефаҳмонанд. кора ҳамроҳшон сар кунед. 6 корж кардам духтаро, ина 6 коржа пухтам. ина бо гирдоша камтар як тарафш хеле неровна омадагӣ буд. амура тоғрӣ кардам. размери ира ман намедонам чандаи духтаро, ба ҳамун лис якта кардам. камтаре ки барш бориктарай, барш паҳн нестай. ина бинед духтаро, 200 грамм сливични масла дар ҳарорати хона мулоим шудагӣ бошад. сливични масла вай кунен. шири душанбе гирем, ба маззатарай духтаро. барои ҳами хали анкор, масла анкор ва ёрам нағзай дига давлатода бошен, маслои нағз гирен. аз гӯшони малако ҳамин мари малакора ма шумода тавсия медиҳам. 1 литр иҷа 1,5 литра ма 1 литрша дохтум. 200 грамм сливични масла қатӣ. ҳар душта ҳарорати хона мулоим шудагӣ маска боша, сугӯшони гармак боша, хали хунук ай халадениг ягонташа наброрен. пешаки маскара брорен. 6-7 соат хоҳен шав брорен то саҳара беста мулоим шава ки амхе баъд хушрӯ мебиёя. сливични масла ҳам хушрӯай. баъд ами сугӯшони малакои ғавси хушрӯай зарда ки аз фирмаи мари малако беҳад нағзе, ай ҳамин тавсия медиҳам кунен. ина камтараки май барош гирифтам. бо камтар як коржаш майдатар буд, аммо коржа барои болош крошка кардан майдача пухтам, крошкада мондам. ай барош камакӣ гирифтагим духтаро, бисёр нагирифтам, камтар рост кардам. ҳамха пузирокҳои хушрӯмет я тесташам хел резонакай беҳад писочни бо конверт кардем. ҳамхел пузиркиҳои калон додаге, пузиркиҳо беҳад калон шудаги буд. я хелиш паст шудаг, шип шуд, лекин дарунаш хел слой дора, беҳад хушрӯмадаге. ҳозир вақте ки инаби пузиркиҳош маълумай духтаро, вақте мебурмша баъд ма шумода нишон метим чӣ қабатош тунники хушрӯмадаге. тайёр кунен. бо дар комментария нависен кадоме ки ба тайёр кард ки мо тайёр кардем. барое ки хеле рецептҳои беҳтарина ма танҳо барои каналом, барои духтаракҳои группаҳом, каналом пешкаш мекунам. дар телеграмам духтаро группа дорам. дар унҷарам саволу ҷавоб, гап, ягон чи дар кор мешава. бо группаи чақчақ дорам. кадоме мехоҳад дароен обуна шавен. силкаи телеграмам мемонам духтаро. аз болош ҳам хел меҷиқем ки бишина ҳамаш бичаспая, барои ки пузиркои бисёр дора. барои ҳамин ай болош ба паднос меҷиқем, баъд крем мекунем. крем нокада аввал меҷиқемша. группаи телеграмам дроен духтаро, марҳамат, қариб омадаи 1000 та подписчик мешава. бозам хел бисёр да уҷам ҳарчи парфта мешава рецепто, ҳаррӯза гапу чапу хабаро барои шумо дар телеграм ҳастай. марҳамат, кадоме ки мехоҳа ба VPN азоб мекашен, хай бо телеграм да ҳаррӯза метавонен қатима ҳамсӯҳбат шавен. кӯшиш кунен VPN-отона алиш кунен духтаро. VPN-и нағзтар бо шаҳрушо алиш кунен. тамошо карда видеои моро метонен. раҳмат барои ҳаматон, барои суханҳои нағз, барои дастгирӣ мекардагитон. духтаро ҳаматонда раҳмати калон. ҳамеша дастгирӣ кунен. боз наворҳои нав барои шумо пешкаш мекунам. иҷа питаться накаданам хе крема кардам, крошкаша болошда пошидама бридам. на мемонеша меиста питаться мекуна духтаро, боз ҳамхе мяхкитар мешава. ҳозир питаться нокардай. ман хеле як бор шумода нишон додистам. бинен қабатош чӣ хел хрустяшим, баъд ё бу камта мулоимтар мешава. лекин заварнои қатӣ ма тавсия намедиҳам. ҳами
Наполеона ма як соло ба заварной кардам мулоими бад мекунаша беҳад мулоим мекуна мада маҳқул нестай мада Наполеон хрустяши камтар боша ана мехасу кушонка қати сливични масла ба маза мешава ира бинед сер кремак мекунен ки бо худаш да мекаша мазашам аҷоибот мешава раҳмат ҳаматонда ки вақти худона дареғ надошта наворҳои мара тамошо мекунен дастгирӣ мекунен боз духтаро курси китай дорум кадомеда ки курси китай дар кор боша бо нархи арзон беҳад арзон ба хотири моҳи шарифи рамазон скидка мекунам кадом мехоҳад курси китай мада иштирок кардан номерои ватсап ма мемонам нависен ёдтон метим танҳо ҳамин 3 рӯз қабул мекунам ба хотири моҳи шарифи рамазон ки шуморам бо нархи арзон бихонен ёд гирем бор заказ кунен духтаро аз хитои свободна хитон бор заказ кардан метонем барои фарзанду барои оилаи хитон чӣ хеле ки ман барои худам мекунам барои бизнес не арзон мегирам ба анами хотир тамоми чизи дунё дар рӯ сайт ҳастай харид мекунен хела аз бозор арзонтар мегирен кадом мега ки нархи бозоре дурӯғ мегам барои ки нархи бозор нестайн бозор ма худам нарх навоша медонам чӣ хеле вақти шумо айҷа харид мекунем бениҳоят арзон меғалта чизе ки мехоҳед бо каргои боваринок бо ҳамкорӣ бо ман духтаро номерома мемонам нависен мефаҳмонамтон ҳамаша бо роҳи осон бо тамоми секретош духтаро ҳамаи чихтонда заказ кардан метонен камтар уборкача кардам ҳами кухнира хай тез мекунаму бо ҳами наворкада барои шумо пешкаш кардам хоҳиш буд ки бисёр музика намонен дар видеотон духтаро кам музика мемонам гап мезанам оли ба меган ки бисёр гап задӣ ана ба бисёр гап задан мегирам музика нафоритон духтаро барои хушҳолии шумои канал чизе ки шумо да лозим боша ман мехоҳам бо таъби дили подписчикон бикунам иҷода як хӯроки бо лаззате ки фарзандо ҳамира бисёр мехоҳанд бо макарон ами духтари майдаким беҳад нағз мебина гӯшта кам дохтам ба чӣ хотире ки ягонташ гӯшта намехӯранд фақат гӯшта махӯрдам мардаким бо ман қа гӯштхӯр нестам духтаро анам ята бридачаша ман бихӯрам тамома намехӯрам ман қа ҳавас надорам гӯшта фақат жариниш боша мехӯрам айхали манту айхали ода нағз мебинам самбуса дами авқода уқами гӯшта ма нағз надидам рости гап ба ҳамин хотир ма кам медозам исроф меша ҳеч ки намехӯра нами картошкаша бисёр кӯдакон нағз мебинан картошка бисёр андохтам барои ҳамин духтаро намехе зирбакчаи бамаза тайёр мекунем мурч зира приправаи универсални чанд намуд приправа дар даруни вай паприкаи сирх андохтагиян охирда як қошиқ орд ҳамроҳ карда зирбака мекобем камтар сирх мешава баъд об ҳамроҳ мекунем томати хонагӣ ҳатман ман меандозам бамаза мешава томати магазинӣ ҳам мешава духтаро хай бо помидор бамазатар мекунам помидорам боша ака чӣ хеле ки томати хонагӣ томати магазинӣ охе бамазатар намекунам ина обшам ҳамроҳ кардам намак ҳамаи чиша андохтагиам диден дар видео кришкаша мепӯшонам меҷӯша аввал як сах хеле меҷӯшонам баъд пастиш мекунам ки ширадор шава иҷода каструлда мондагим об ҷӯшид макарона ҳамроҳ кардам макаронои спагетти ҳамроҳш кардам меҷӯша тайёр меша ба камтар ё сливични масла ё растительни масла камтарак меандозам ки макаронон блестяши ҷудо боша аввал ҷӯши дар оби хунук ям мекобумша мепартом оби хунукша мерезам баъд камтар ё маслаи сливични ё маслаи алейна ҳамроҳ мекунам хеле блестяши меша макаронош ҷудо мешава хӯрока ки чӣ мега дар комментария нависен мо анкл бенс мегем духтарома атоми ами ширкати атоми якта витамини беҳтаринша заказ кардам барои учама оварда махно ки регистратсия шудагиё ба нархи худаш заказ мекунам духтаро ина биологически активная добавка к пище як фоидааш бениҳоят хуба ҳамаи мо занҳо метонем ки хали витаминҳоро истеъмол кунем ба хотири организми мо пажмурда меша сол симсол рафтан гира кам меша витаминҳо и витаминай духтаро хемо хим витамине ки роли
асосира дар организми ҳар яке мо бозӣ мекунад ҳамодай хеле ягон дору хеле нестай и витаминай биологический активная добавка к пище во время хӯрдани ҳамо хӯрок мехӯрем да бинед инҷа чанда дошта боша 60 дошта 20 миллиграмма будай беҳад чизи хубай ки модари марам як бор бихӯра мазаш нестай иммунитетиш беҳад пастай баъд поҳом дард мекунам мега ҳач хела сини сол рава дардо пайдо мешава гуфтам як боро ку бигирем ша ҳами ина закасш кардам ма худам барои чи регистратсия кардагим духтаро ҳами усуловиҳош мада махқул шудаги буд ман маҷбур намекунам ягон каса не биёин кор кунӣ касе мехоҳи хоҳишманда инами номерои экрана нависе кадомида мехоҳа ҳамиё ҳамаш группаи мо ҳами наставники ма пай шаълоа духтаро бисёриҳо мепурсанд пай сурая шумо чи званида буромаден чи хеле ма аген звани буромадагим лекин ма хеле айпайш нашудам ма рафтам набудам харид мекардам лекин хеле пеш намебурдум кам хай пеш бурдаистам барое ки ма вақт ба худам наёфта будам беҳад и ширкатак маҳсулотош ки махқулам шуд ба ҳамин хотир гуфтам ҳам худамда заказ мекунам ҳам кор мекунам инами зубнои паста ҳамин чизош да тананиша гирифта будам бисёр чизош хуба и каталогиш да я хеле чизо нест дору мегум витаминҳои хуб бисёр дора баъд аз барои нами кухня чи дора пакетҳои пишевои хушро дора бисёр чиз дора дар каталога ки барои нами таҳти рӯра нигоҳ доштан ҳар намуд кремҳои наз дора барои ҳамин духтаро ма ҳамин компанияда худам регистратсия кардам барои худ ма ҳар чиз мехарам шумо метавонед барои худтон бигирем барои фурӯш не худтон мегирем кабинетон дар 6 моҳ як бор актив мешава бо пеш меравем бо нами ягон чана фаҳмидем номерои рӯи экран да нависем ҳамин ё ҳамаш команда омада ё ҳама ёрдамчиёян духтар барои ки ма вақт ҳар рӯз вақти ира пеш бурдан надорам ма иси курси китай мегзарам иси видео барои ютуб мекунам ҳамиё ҳамаш вақт мегирам ма беғарза и инстаграм пеш мебарам телеграма пеш мебарам кадом мехоҳед на телеграм мада дурен ҳар рӯза ягон гап чап ҳастай дар и ютуб хай чанд рӯз пас мешавад дар телеграм ҳар рӯз ҳастай ссилкаша дар поёни видео закрепит мекунам номерои ҳамин духтаракам дар поён мемонам кадом мехоҳед на дарои регистратсия кунед апай сурайё бугем апай сурайё мара файруд кадак дар видеош гуфтак ина ма ай видео апай сурайё омада шогирдо май ҳамаш мегӯянд шуморо регистратсия мекунад кадоми ихтиёр дора кадоми мехоҳа намехостагиёш маҷбур нестай духтаро иҷа ҷои ягон шубҳаву ягон маҷбурӣ нестай ами ширкати атоми духтаро ина приглашение на презентация атоми ма презентация рафтам як бора ира заказ кардаги будам овардан ма ина приглашение рафтем приглашение да ҷа ҳар як азда номер доштан духтаро штаги будем ҳамҷа ҳар я скамейкаи штаги номер дора баъд ҳамин номероро розыгриш кардан касе ягон чи ҳамин номериш биёранги лотарея да съёмка аст видео да тамошо кунед баъд ҳар касе чи мебарам ма да номерим да подарочни вай омад лотарея да биби крем SPF C и SPF беҳад хубай ки нами офтоб да баҳор да чхела 30 градуса хмонда то ҳамин моҳи июна 30 градуса мекуни биби крем ҳами хел биби крем зура ами ай таналниҳош ҳами кушон зурай бад биби крем дора як ҳами визажисто меган ки ай ҳама зуртарин визажистои европаро ма гӯш кардам зуртарин биби крем бидай беҳад зур бидай ай ҳами падарка омадай ҳамаш я ризқай ҷа бисёр духтарако буридан зубнои паста нада видео аста оли ай ма истифода мебарам нишонто медим духтара медоне ки ма реални отзифа нишон медим чизи мада махқул шава нишон медам барое ки ма ҳеҷ вақт намехоҳам ягон каса дурӯғ кардан ҳеҷ кия маҷбур намекунам дар кор кадоме мехоҳа ина марҳамат барои худтон харид кунед барои модаратон барои худтон барои оилатон ягон доруша мегирен витамин фақат дору мегум духтаро витамина ё ягон витаминша мегирен ягон ини хали барои худтон мегирен зубнои пасташа мегирен даже ҳами талхова нест мекардай зубнои пасташ беҳад чизи хуб будай дару ягон донача мебурай зубнои пасташ 7 рола бозӣ мекардай шампунша мегирен хай и видео бисёр шуд ба хотире ки ман мехоҳам ки ҳама мара ростша бугум бифаҳмонам ман намехоҳам ки мардама маҷбур карда гапои дурӯғ гум ма ягон хислата ки надору медонам подписчикои ма реални кора мегум мада ки ҳамин чизош беҳад махқул шуд номери якай нами косметикоҳош ира ҳуй када проба мекунем духтаро ина духтаро дасти мада ина диден ина бози ма чӣ мекунам мешакам шабо нишон медим духтаро ин дар видео хушрӯ натофтеста не ки реални дар ҳақиқатан ними дастам да бинед рӯшаниша чӣ кунам инам ҷай дастам да хола диден се ранг буд боз видеоро як қафо кунем бинед се ранг буд бози беранг шуд инами ними дастам вай кардам худам махсус шакидам ними даста не ки бифаҳмед ина бинед инам ҷа маълума нимиш не нимаш
надорам нимаши дорам и баи хали намекунад ки арвоҳ бори бикунаву бифаҳмам ки танаал никада як ҳодиса шави и кожара аднарод намекунад хата просто и кухнима камта торикай освещениш ина мира барвақт гиро намекунӣ гӯҷа светильник дорам кутахта барои ҳами кухним торика ина бине и однородный гладкий хали тони рура естественный мекунад идеальный мекунад хали намефаҳми ки танаал никадаги танаалниҳои дишовка чӣ хела мефаҳми ки одами сабзинара кабуд мекунад одами сафеда арвоҳ мекунад маълум мекунад и хали неста и идеальный мекунад дасти мада 100% тофтиста просто инами видеода ҳамин нишон надодиста агар хай мефаҳмидагу мефаҳм ина хола беранг кадим дасти мада дата холак буд беранг шна мақсад рурам ҳами кожаи даст дару мутобиқай рурам ҳами хел мекунад ина тавсиятро мекунам духтаро биби крем беҳад креми нағзай ман мехостам биби кремшам дошта бошам зубнои пасташа мехоҳам оли мегирам насиб ҳама чиза мегирам чизои нағз дора як чиз мегири чизи ҳалол мегири ай чизе ки дишовка ҳам зарар дора ҳам фоида надора чизи дишовкаи арзон и чизои качествения мегири истифода мебари таҳти рӯи моҳ шурӯъ шавад номерои рӯи экран да муроҷиат кунед духтаро харидорӣ кунед ҳам хоҳед заказ кунед харид кунед ҳам мефоратон регистратсия шавем бо хубай барои худтон харид мекунед иҷода ко ҳами атомида ду одам мебари регистратсия мекунед тамом ӯ одамтон бо одам мера структура калон мешавад тамом духтаро маҷбурӣ нест кадом мехоҳа ина номерои рӯи экран да айнои ма гап занем фақат бо наврҳои оянда дар паноҳи аллоҳи меҳрубон бошед худованд ҳамеша ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад дар куҷое набошед ҳамеша дар паноҳи аллоҳ бошед